Ассалому алейкум дӯстони азиз, соза назани саломатӣ хубай бозори Корвон омадагием. Тарафи Тилобозор байни 7-8 дарвоза сеюм қатор ҷои Апаи Ҳанифа беҳад либосакҳои хушровардиян. Киртоашон аз 140 сомон сар мешава. Аввал ози навинкора нишон метиҳем, баъдан бо киртое ки арзон кардагиай ҳаваёям якта ба якта навор гирифта нишон метам. Духтаро доставка доранд, хоҳен нависеншона доставкатон мекунанд, хоҳен биёен аз пеш борошона бинен. Ине двойко чансма тройкая найно ино шарф катиян духтарако бинени қа хушру паплини белмандо мана беҳад хушру меиста танада 9 расветка дора. Размерашон чӣ хелан стандарт? Стандарт тақрибан то 54 туғри мегира размераш. Нархаш чандай? 220 сомон. Марҳамат, белмандо тозаш хушру шарфшам фасон ай марҳамат духтарако ина бо метавонен ки омада ай пеш борошона бинен. ассалому алейкум апо хоҳарони азиз, чун ҳар вақта ман ҳар яки шуморо ба кор даъват мекунам. Ман зани хонашин ҳастам, соҳиби 3 фарзанд. Зиёда аз 10,000 сомон аз компанияи Фабелик ман ҳар 21 рӯз маош мегирам. Ҳар яки шумоам ҳамчунин ман ба кор даъват мекунам. Барои дар ин компания кор кардан ба шумо маълумоти олӣ лозим намешавад. Ба коча баромада ягон чӣ фурӯхта гаштан ҳам дар кор нест. Шумо аз хона набаромада бо тариқи телефон метавонед ки соҳиби кори беҳтарин шуда ҳар 21 рӯз маошҳои хуб ба даст оред. мо ҳаракат мекунем ки ба осонӣ шумо ба кора ёд диҳем. Ягон ҷои қиниш нест занҳои азиз, ягон ҷои тарсу ваҳмаш нест. шумо метавонед ки ҳар 21 рӯз маошҳои хуб ба даст оред аз ҳамин компания. ба худ бовар кунед ва омӯзишҳои мо ҳамаш бепул аст, номнавис шуданаш ҳам бепул аст. барои ҳамин метавонед ки ба ватсапи ман нависетон, ман ба шумо ҳамаи маълумотҳои равон мекунам ва ба шумо ҳамкориро оғоз мекунам. Ман шумо дар расветкошам нишон метавам. Эра бинед духтаро қафасонак вариантҳои тобистона. Ина двойка бисёриё нағз мебинанд двойка пушира. Ина бори навинка модели тобистона омадагиай. марҳамат биёен ҷои Апаи Ҳанифа ҳаминора харидорӣ кунед. хоҳен доставкатон кунанд. Ана баъдан бо ҳаста ипекои навинка овардагиан. Ипекотон чанд меян? Ва духтаро ипек оригинал мана ипеки мулоими хушру 420 сомон. Хеле нарх ягон ҷода нестай тамошобино. марҳамат духтуш Ташкент леки материал турки. хулас биёен як бор борошона муқоиса кунен. нархшам бинен чӣ хел нархи хуб 420 сомон. ипеки беҳтарин ипеки хушрудухтагӣ. ана баъд бо ҳастай инорам акса кардагиана абайҳора ино ҳамаш бори турецкия. нархш чандай туркиё? 600 сомон турецки тоза духтарако. ана болопушои фасон овардагиан. ҳозир ман болопушошуна шумода нишон метиҳам. ё чандсман? 220 сомон духтаро аз болои киртаакҳои паплин мепушед. ина бинен сабукак варианти тобистона 220 сомон. беҳтарин вариант хушру духтагие ҳаст ки ай пеш духтаро. мана ира бинен материалшам фасонай. ина ишам 200 чанд гуфтаен? нарваиш чӣ хелай размераш? размеро ҳастанд ами размери 48 то 60 пуша размер ачлаш то 60 ба ҳазур размер меёбен. ана баъд бо накидкои ду тарафа доранд. ина аднатон диден хоҳед ди тарафша мепушен, хоҳен дигар тарафша. ия модели беҳтаринай. нархаш чанд смай? 230 сомон. нархаш 230 сомон. модели новинка. тамошобино качествашам хузури бадай. ина бо як бор биёен узорошам хушрувай. биёен ай пеш як бор тамошо кунен. духчо набинен беҳад хушрудухтагиан. тарафи даруншам мепушен сиёҳай. анаи тарафи гулдоршам метавонен ки ба ҳазур пушен. якта мехарен лекин дили боз мегирен гӯё. ҳами тарафша ба ҳазур мепушен. ана баъдане киртои аднатони билмандои оригинал ва духтарои духтира бинен бо поёнаш хеле туркадагай парпарак. баъдане остиношама чӣ хел фасон белмандояй пешакаш бо киртара украшения дорад. нархаш чандай? 200 сомон. нархшам беҳтарин. мана аз ин расветка ҳастай духтаро наворда ҳамаш мисол намебиёяд, лекин шумо метавонед ки ҳамира скриншот кунен партоен гӯен ки расветкаоша партоен шумода мепартоянд ба ҳазур интихоб кунен. мана сиёшам ҳастай зар дора кабуд дора варианти беҳтарин доранд. размерашон то 56-58 ҳастай.
Ана биён бохтон бинен. Ана баданай паплина коҳози хушрӯ рафтестай, вишивкадор, белмандо, чанд та расветка дора, турецкия, баеш. Материалш чанд смай? 420 сомон. Мана 390-380 дам метиян. Леки дар ҳақиқат ҳам качестваш нағзай. Я бор биёен бохтон аз наздик тамошо кунен, борошона интихоб кунен. Ана расветка бисёр дора, нависеншона бо сураташона мепартоян, баъд метавонен бигирен. Ана ине кирторшона бинен. Ё чандян? Ё 260 сомон. Ине глянцевии пекошона бинен духтаро. Қафасонан 260 сомон. Ҳозир боша бо як киртай дига ҳам дидам то на, ҳозир нишон метам. Ине глянцевии пеко 260 сомония? Ине диден расветка дора 260 сом хушрӯ. Ана икрто ба хушрӯ. Бинен турецкиян. Стилшон аҷоибот, ҳамсиё доштай, ҳамсиё насини. Нархаш чанд смай? Ё 290-280 сомон. Ина бинен духтаро 280 сомон да метиян. Материалш сабукакай тобистон да мепушен, стилш фасони бадай. Медонам ки бисёриё ҳами духта нағз мебинанд. Марамат биёен пеши Апай Ҳанифа, бозори Корвон, тарафи Тиллобозор. Байни 7-8 дарвоза сеюм қатор меёбенан амин намуд киртоҳора. Ида хоҳен римент кати мепушен, хоҳен беримент. Беримент амхе свободнаи фасонай. Мана тамошо бина. Диден размерош чӣ хелай? Размерошам мешавам қат на калони бадамай мешава. Ина диден стандарт будай тақрибан то 54 размер дуруст мегира. Мана 280 сомон бовар кунен барои икртай турки беҳтарин нарх пешниҳод шудагай барои ҳавай духтараку дер накунен ҳатман омада аз ҷои Апай Ҳанифа харидорӣ кунед ё ки нависеншона доставкатон кунанд. Ина ино чанд сма икрто? Ё 200 сомон. Ана ино 200 сомон чанд та расветкаяй ҳамаш пашифи Дубаяй диден ё ҳами ай стилои Дубай духтагиян хушрӯ. Ҳамаи расветкаҳо ҳастай, расветка бисёр дора. Бо метавонен хичонда нависен ба бо сураташона мепартоян бинен. Ина нигоҳ кунен духтарако ҳамун 200 сомона ай пеш бинен чӣ хушрӯвай. Мана духчанд фасонай. Инаи бо цвети ҷинсиш аҷоибот будаян 200 сомон расветкаҳо ҳастай. Инаи стилш бо дигар хелтаракай. Мана биёен бинен маъқултон мешава. Ҳам духтуш хушрӯвай, ҳам вайш хушрӯвай материалаш. Мана биёен пеши Апай Ҳанифа бо ба ҳазур тамошо карда молдошона метавонен харидорӣ кунен. Инчунин ана занаи киртоҳо ҳастай. Ёро чанди кадагиен? Ё бори наомонаи 280. Духтаро да хотир дошта бошен, ма иннора шумода ваёша 600 сма ва 700 смаша нишон додам. Ина ҳозир тобистона вайш омадай. Варианти арзонаш дар паплини Билмандо. Нархаш 280 сомон. Бо арзон мешава. Ира бинен чӣ хушрӯчай. 280 сомон расветка дора, сиёҳ ҳастай. Анаи сабз бо дигар расветкаҳо ҳастай. Шумо нависеншона бо шумода гап мезананд ки кадом расветкаҳо мебиёя. Мана материалаш беҳад нағзай Белмандо. Мана паплини ғавси хушрӯра Белмандо меган. Ира бинен чӣ фасонае. Ана сиёҳшам аҷоиботай. Хулос метавонен омада 280 сомон бо арзон мекунанд харидорӣ кунен. Ана и чанд смайнек тугмадор истилам фасонакай. Тугмадор ҳо. И абманкай духтаро ҳамхе шуда намеша. 250 сомонай бо арзон меша. 240 сомона метиян. Ана баъд ана киртошон хушрӯва. Ёш чандан? Ёрам арзон хадам 380 бо арзон меша. 350 сомон да метиян. Вай доран чихол доран маҳкамаки хушрӯ. Марҳамат шифон помбахт аҷоибот стили духтагишам хушрӯвай духтарако. Ина бо биёен бухтон ай пеш бинен. Я бор қафошам нишон тиен. Пешакшам қафошам ҳамхе як намуд украшения кардагай. Се расветка доштай духтаро. Сабзиш ҳастай. Ана бай сафедиш баъд анаи тигриёви зардакаш. Ана баъд ҳаст аз анаи киртои спорт стил. Уно чандян? Ё 250. Ана ино 250 расветка доран. Ия материалаш фасонай духтаро. Ана инчунин ҳозир ма ина киртошона нишон метам. И киртошон нав омада, новинка. Ё чанд смай?
ламира жакадаги буде. اینا هازی بلمندو бо دامده чанд расветкаи дига дора. اینا دخترو چند تا رسپیتکا داشته یگون جو رفتنده بهترین بعدی انتای Якун соча сифатш беҳад нағза, якун соча 280 сомон. 280 сомон яким сорт 270 ам мешавад. 270 метян اینا دیدین گلوش هم خیلی زنده برمدگی ویشیفکادور بهاد رنگای خوش رو داره دیگر رنگاشو با میتونن نویسنشو نه ای خچون معلوماتی بیشتر گیرین بعد دخترو ایجادا دویکای خوش رو داره نه دویکاتون چندیان Двойкомон ё $200. Панҷо бо арзон. اینا دویکا اونا بولو نه اونا لازرنیانکو Вон борои буанҷва. ها اینا ای دویکا چندی خوش رو 250 материалش همی قفصون ای دخترو من 250 سومون از این بوینه رسمیتکشم بودای بو برای معلومات بیشتر چون کتی هم سو بچه بین اینو چندان ای دویکو Ина ё ها киртаи тоқа. کرتای خولیه Ҳам киртаи тоқа, ҳам ба ман бурук дорад. آها چند Ҳамо ба سمه юбка. ها اینا دویکا دخترو ای چند سمه 250. 250 سومون او مدلش هم همه خیلی اونا بینه رسپیتکا داره دخترو 250 سومونی انا بعد این خیلی کرتوها هستای این کرتوها 140 سومونیه 140 сомон. نه چه خیلی که گفته بودم کرتوی پاپلینا که فاسون نشونتون میتم مرامت دوینگای به حد ماتریالوش شروان اینا دختکوش هم هر خیلی نرخشون 140 سومون بهترین نرخ پیشنهاد شدگی انا دخترو کرتوها را فاسونیش بینن همین کرتوی خوشرو را 140 سومون کردگن از یک تا به یک تا من نشونتون میتم مرحمت 140 سومون کادو میشه که میگیرین دختاشون هم خوشروای بعد ماتریالای هم بهترین ماتریالای اینا یا دخوتیرتون باشه 250 280 سوم کرتایان حاضر باشد اکثر 140 سومونی شدگی من بیاین پیش اپای حنیفه باوری دارم کرتای بهترین با نرخای به حد نقص خریداری میکنین پاپلینکای دوینگان من اینش باشه با زورای همش باری و بیشکک الاستیکا ماتریالش پاپلین پختگی تازه اینا ده ترسویتکا داشته او گاروش کم نشان چین نه گاروخ بینیم با چه خشرو من ایم باری بیشککای نرخش 140 سومون بهترین نرخ دخترو یک بار دیگر تکرار میکنیم بازار کاروان طرف تیلو بازار هفتم بین هفتم و هشتم دروازه میشه و سیم قطار جای اپای حنیفه